ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омаден ба канали мо. дӯстони азиз, имрӯза новинкора мехоҳам аз бозори Корвон, аз тарафи тиллобозор байни 7-ум 8-ум дарвоза анам хел такхона подвал аз нуқтаи савдои Зумрад шумода пешниҳод кунам. беҳад борои фасон овардагиян. то охири наворама тамошо кунен. рақамашонам ҳастай дар рӯи экран. доставка доранд. бори турки овардагиян марамад духтарако двойка ҳар намуд плашои фасон. хулас бинен дар рафти навор боварӣ дорум маҳқултон мешава. чӣ тавре ки гуфту метавонен биёен аз наздик бинен. хоҳен доставкатон мекунанд. таро коллекцияи нави баҳорона омадагиай дар нуқтаи савдои Зумрад. ҳозир ма шумода нишон метим. беҳад двойкаи фасони турецки. бинен духтаро бовар кунед, качествашта гап нестай. мана бурукошон катияй материалша бинен охи. нархи ино ҷои шидаш духтарако бори новинкаи 350 сомон. мана дутта расветка дора. ҳозир расветкаошам нишон метам. ино размер катиян? ино то размер чандай? ина духтарако 48-50 мана то 52 турки ҳастай. 52 турки то 58-60 тақрибан мешава. ба ҳазур духтарако биёен. мана бинен хушругиша охи. мана и расветка ҳастай. баъд бо анаи сериш ҳастай. бурукошонам клёши хушрувай. хулоса пушаймон намешавем. беҳад бори нағз омадагиай. қафо намонен бори новинкаяй духтаро. ҳозираш дар размер ҳастай. метавонен омада ҳам расветка ҳам размертона биёвен. ана баъд анаи моделшам фасона. ишам бо хушру и ваяш материалш бо дига хелай диден. инам бурукатяй. инам нархаш 350 сомон. бурукошона бинен духтарако. намхе клёши фасонай. мана металлик. материали металлик аст ку аз ҳаваяй. материалаш худаш 800 000 сомонай. мана духтарако дар кор бошад. омада аз анами нуқтаи савдои Зумрад ҳаминора харидорӣ кунед. хоҳен агар доставкатон мекунанд. инчунин двойкои спорт стил омадагиай беҳадам фасонак. расветкош ҳамаш ҳаст. ино ҳамаш бурук дорана. бурукшон чӣ хелияй поёнуш як чаншон метин? клёшай. мана духтаро ҳозир бурукошонам нишонтон метам. иноям 350 сомон. охирон нархшай. чӣ тавре гуфтам бори новинкаяй. баъд размерашон чихе бошая? духтарако бурукошона бинен чихе хушру бидай. мана аҷоибот намхе примои фасон. IL то 3XL размер дора. размер катян ям ами то 60 размер меёбен. мана сиёшама шумода нишонтим. диден сиёшамиқа хушру капишондор. ино ҳичи намешаван. гарантияш катияй бори туркияй. качестваш суперай. мана аз анаи модел ҳастай. и моделш бо бе капишонаш. иҷада ҳам капишондор омадагиай ҳам бе капишон. анаи модело бе капишонаш. мана бинен духтаро қа материалошон хушрувай. мана ҳамаш турецки коллекцияи нав. диден духтарако чихе хушру размеро ҳамаш ҳаст. биёен дер накунен. ина каси сафед мепӯшад. сафедшам аст. иёя манамхе бурукошон фасонанд. ана баъдан анаи моделш бо дигар хелая. и моделша бинен капишондор. ваяй на замочки хай пешаш ҳуй мешава духтарако. диден буруки инам амхе клёши фасонай. тақрибан то 60 размер ҳастай. мана ина расветкоша бинен духтаро. сиё дора, бирӯзовӣ дора. баъдан бо кабуд дора. мана расветкои беҳад хушрӯ доранд. ҳамроҳи бурукошонанд. 350 сомон. тоза бори турецки. пушаймон намешавен. ҳатман дархост кунен духтаро. и хеле двойкора мекофтанд. ҳатто суратоша равон карда буданд ки дар бозор дидед мода навор кунен. марамад коллекцияи нави анамин баҳоронада дар анами нуқтаи савдои Зумрад омадай. инчунин двойка и куртаву кардиганан. бинен инора мешава ки бери мишок пушен. сета расветкаи фасон. курто подклад дора. маҳкамаки хушру. курташам ҷудогона метавонен пушен. кардиганшам дигар чизкати мепушен. нархшон чандай? 400 сомон. мана хушругиша бинен. мана 500 сомон бояд бошанд барои подписчикони мо. 400 сомон да метиҳанд. марҳамат. бина духтарако
беҳад фасонак материалшам хушрӯвай хичам бо айпеш фасони бадай мана бинен духтаро курташ остин дорад чӣ тавре гуфтум ҷудогона ишам пӯшида метавонем дига чӣ катем ина бинен охе чӣ хел расветкош хушрӯ 400 сомон размерашон чӣ хел боша инора размерашон хаста размер ина духтаро где-то то 54-56 ҳастай размер марҳамат биёен бинен ана баъд ба ҳозимаш мода плашора нишон метам плашои хушрӯи баҳорӣ омадаям қафасон стилошон ина духтаро дарозош иш бо дарози бадай диден нархошон чандаи плашора мана иша бинен 500 ҳамаш туркиҳо турецки плашовкои фасон духтарако 500 сомон мана каседа ки дар кор боша пушаймон намешавен ҳатман биёен хушригишон набинен охӯй стилошонда гап нест мана размеро ҳастай духтарако ба ҳазор омада бо айпеш тамошо кунен инчунин бо хе плашои дарозуш ҳастай қадошон дарозай и кожаотон чандай кожаом 650 ана кожниё 650 сомон ино ҳамо 800 сомонҳояй ҳози аксияда 650 сомонӣ пешниҳод кардагиян бинен экокожаи тозаяй ана баъд расветкаоша бинен бори нав ки ҳастай духтаро ҳамаи размерора меёбен аз ҳамаи расветка дер накунен доставкаям ҳаста инаи рангам ҳаст рангаозӣ мепурсанд ай плашовка гишая мана плашои дарроз бодоранд ино чандан плашошам нишон тиемтона духтаро каседа плаши дарроз дар кор боша биёен плашои даррозу 600 сомон 630 сомон размеро ҳастай баъд медонен иҷада ҳами қадар ҳиҷобҳои фасона аст духтаро борои навинка омадагия имана ёра бинен чӣ хел хушрӯ ино нархошон чандан 850 сомон 850 сомон 1000 сомона ҳиҷоб 850 сомон ай дигарош чи ай чанд сма сар меша ай то 400 сар мешава ай 400 сар мешава ина духтарако ай 400 дигарош сар мешаванд мана ҳиҷобошонам фасонай беҳад борои хушрӯ доранд ана баъд машмода хостум як навинкаи хушрӯви дигара нишонтим марҳамат хоҳишмандо витрёвкаошона бинен ина чӣ тавре гуфтум бори навинка супер и чанд смае ё 550 будан скидка шида ёзе то 400 ина духтаро 550 сомона акция кати шумода 400 сомонда метиҳанд фасонай чӣ хеле мегам бои фасонакай ай пеш биёен бо бинен хитон капишом катиай сета расветкаи хушрӯ дора диден плашовка айнаи кожао чандан кожаошунам и 600 сомон инаш чи 400 мана бинен инахи кожаои фасон доранд иш 400 сомон мана инаш 600 сомон хулас ина витрёвкаошона бинен чӣ хел боимаяй хушрӯи бадай духтарако рақамошона дар рӯи экран мондум диден инстаграмам доштам фейсбук телеграм ватсап вайбер ҳама чи ҳаста инаи рақамода гирифта ҳаминода нависен метавонед бо маълумоти бештар аз хичон бигирен чизе ки нафаҳмидед марҳамат инами рақамода бинависен шумода мефаҳмонанд ё ин ки суратча мепартоянд агар ки ягон чиза хушрӯ надиден ана баъд духтаро ира бинен хушрӯгиша ино 800 сомон буданд акция кардагиян 650 сомон дута расветкаи фасон доранд турецки тоза мана каседа дар кораи туркӣ биёен анамхе болопӯшои фасон овардагиян дар нуқтаи савдои зумрад инчунин иҷада инаи палтоошонам арзон кадаанд ино чандан 3000 будан то 2200 шида духтаро бинен 3000 палто то 2200 сомона шумода пешниҳод мекунанд беҳтарин нарх моделоша диден чӣ хушрӯванд марҳамат хоҳишмандо нависеншона рақамошон ҳаст дар рӯи экран бо маълумоти бештар аз хичон бигирен